ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманди телевизион. таври мо хабран иттилоъ дода будем бо иқдоми прокуратураи шаҳри Панҷакин дар ҳамбастагӣ бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакин ва ширкати Саду ва Симо бо мақсади баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, ҳамзамон шарҳи изоҳу қонунҳо, пешгирии қонуншиканиҳо ва фаъолияти сохторҳои гуногун мо тасмим гирифтем ки дар барномаи имрӯзаи маърифати ҳуқуқӣ бо намояндагони соҳаҳои нозироти андоз, молия, бонкҳо як мусоҳибаи телевизиониро анҷом диҳем. ҳоло ман аз муҳтарам дӯстбойзода Хусрав ҳамчун муовини сарпарази соҳаи бахши иқтисодию молияи раиси шаҳр хоҳиш мекардам ки пиромони фаъолияти ин сохтор ками маълумот медоданд ва имрӯз вазъи молиявиро дар шаҳри Панҷакин каме шарҳ медодед. Ташаккур зиёд устод. ҳозирини гиромӣ, тавре ба шумо маълум аст, ҳоло мо маҳз зери таъсироти ташрифи асосгузори сулҳу ҳувайятии миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Панҷакин қарор дорем ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокими давлатии шаҳр иҷрои дастури супоришҳое ки пешвои миллат ҷиҳати ифтитоҳи як қатор иншоот ва дар мулоқот бо фаъолони шаҳр баён доштанд, тадбирҳои амалӣ меандешад. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокими давлатии шаҳри Панҷакин дар 6 моҳи сипаришшуда дар иҷрои амру фармонҳои президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон ва дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ҳувайятии миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қарорҳои ҳукуматии мамлакат ҷиҳати таъмин намудани рушди босуботи шаҳри Панҷакин, амалӣ гардонидани дигаргунии соҳаҳо ва фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагӣ барои сокинон як силсила корҳои назаррасро ба анҷом расонид. иҷрои нақши даромадҳои бюҷети давлатӣ аз рӯи ҳамаи намудҳо дар 6 моҳи аввали соли 2025 ба андозаи 93.6% таъмин гардида, ба ҷои 588 миллиону 365 ҳазор сомонӣ ба бюҷет 550 миллиону 790 ҳазор сомонӣ ворид шудааст ки нисбат ба нақша 6.4% кам мебошад. дар 6 моҳи аввали соли 2025 ба бюҷети маҳаллӣ ба ҷои 196 миллиону 550 ҳазор сомонӣ 200 миллиону 954 ҳазор сомонӣ ворид гардид. иҷрои бюҷет нисбат ба нақша 4 миллиону 398 ҳазор 280 сомонӣ ё 102.2% таъмин гардид. бояд қайд намуд ки дар моҳҳои январ июли соли 2025 аз 8 сарчашмаи андозу пардохтҳо 2 намуди анонсҳо иҷро нагардид ки дар натиҷа ба бюҷет 43 миллиону 929 ҳазор 650 сомонӣ маблағ кам ворид гардидааст. шумораи андозкунандагони қарздор ба санаи 1 июли соли 2025 419 ададро ташкил дода, нисбат ба аввали сол 21 адад кам гардидааст. ба ҳолати 1 июли соли 2025 қарзи корхонаҳо, ташкилотҳо аз ҳисоби андозҳо бо назардошти ба қепилиҳои андози иҷтимоӣ 5.1 миллион сомонӣ ташкил дод ки нисбат ба аввали сол 101 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. инчунин сабаби иҷро нагаштани 2 намуди андоз аз ҳисоби нозорати андози андозкунандаги калон мебошад. огаҳӣ дояд ягона корхонаи азим дар шаҳри Панҷакин фаъолият мекунад, ин корхона мешавад ки зарафшон мебошад ва дар натиҷа андози даромад 85.2% ва маблағи 42 миллион 191 сомонӣ ва андоз аз арзиши иловашуда 65.8% ба маблағи 2 миллион 979 ҳазор сомонӣ кам ба ҳисоб ба бюҷет ворид гардидааст. ҳозирини гиромӣ, музди миёнаи меҳнат дар моҳҳои январ июли соли 2025 3274.7 сомонӣ ташкил дод, нисбат ба 6 моҳи соли 2024 814.6 сомонӣ зиёд мебошад. дар 6 моҳи соли 2025 қарздорӣ аз музди меҳнат вуҷуд надорад. дар нимсоли аввали соли 2025 ба иқтисоди шаҳр 22.3 миллион доллари амрико сармояи хориҷӣ расход карда шудааст. инчунин сармояи дохилӣ аз ҳисоби корҳои қудратӣ 82 миллион сомонӣ ҷалб гардидааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 20.9 миллион сомонӣ ё 34.3% зиёд мебошад. ба ҳолати 1 июли соли 2025 дар шаҳр 9850 субъекти хоҷагидор фаъолият менамояд ки 8983 онҳо соҳибкорони инфиродӣ ва 871 дигар шахсони ҳуқуқӣ мебошанд. дар шаҳри Панҷакин шумораи соҳибкорони инфиродӣ дар 6 моҳи соли 2025 аз аввали ба қайдгирӣ 9883 нафарро ташкил дода, аз он тибқи патент 1851 нафар, шаҳодатнома 845 нафар, шаҳодатномаи шакли махсус 1913, хоҷагои деҳқонӣ 4374 нафарро ташкил медиҳанд. дар 6 моҳи аввали соли 2025 дар маҷмӯъ 584 субъекти хоҷагидор таъсис ёфта, 384 субъекти дигар фаъолияти худро қатъ намудааст ки аз субъектҳои барҳамхӯрда 311 то соҳибкори инфиродӣ, 73 тои онҳоро шахсои ҳуқуқӣ ташкил медиҳанд. бинандаҳои азизу арҷаманд, воқеан инҷо мо як гузориши муфассали муҳтарам муовини раиси шаҳр дӯстбойзода Хусравро шунидем.
حالا من میخواستم که از نماینده ریاست ناظرات اندوز شهر پنجکین محترم بهزاد عبدالحلیمов سبب‌های اجرا نشدن نقشه اندوز را کمی شرح می‌دادیم. امروز در ناظرات اندوز کدام قانونشکنی‌ها را شما آشکار کردید؟ هستند صاحبکاران، هستند سوبیکت‌های خواجگی‌داری که سری وقت اندوزها را نمی‌سپارند، بعضا اندوزها را پنهان می‌کنند. همین مشکلاتی اجرا نشدن نقشه اندوز در نیم ساله اولی سال 2025 در چی بود؟ در حقیقت خیلی که محترم رئیس قید کردم از 7 نمود اندوز 2 نمود اندوز اجرا نشد که این اساساً از حساب اندوزپرندگان کلان، یعنی که از حساب جدیمه کارخانه مشترک ظرفشان میباشد. یکی از سبب‌های معمای اساسی مقامات اندوز از زیاد شدن باقی قرض اندوزها میباشد که باقی قرض اندوزها نسبت به از 5,228,000 و سنه 01/01/2025 نسبت به اول سال 1,000 سوم کم کرده باشد. هم یکی از سبب‌های اساسی سری وقت پرداخت نکردن قرض اندوزها و که اندوزهای جاری از حساب خواجگی کشاورزی میباشد. در دوام 6 ماه سال 2025 از طرف کارمندان ناظرات اندوز در ارجاعی با مقامات محلی حاکم دولتی و دیگر مقامات پراکتور 37 مراتبه سمینار مشورت‌ها عهده کم کردن باقی قرض اندوز سری وقت اجرا کردن عهدهداری اندوزی سمینار مشورت‌ها قید کرده است. در دوام 6 ماه سال جاری نسبت سوبیکت‌هایی که طلبات قانونگذاری اندوز کدکس و دیگر سندهای معیاری حقوقی که با قانونگذاری اندوز روانه گردیده است 521 عدد ویرانکنی ماموری اشکار گردیده با مبلغ 897,000 سومانی اشکار کرده. از این حساب 697,000 سومانی به بودجه وارد کرده شده است. از طرف خود کارمندان ناظرات هم بعض قانونشکنی‌ها به مشاهده رسیده است در حالت و همکاری با صاحبکاران. همه دلیل‌ها هستند. نه، در دوام 6 ماه سال جاری به خرج گرفته نشده است. برای اینکه بعضی صاحبکاران میگن که در وقتی همین بررسی مبلغ‌ها بعضی نافهمی‌ها میشود، بعضا خیلی شما که سوال را نظم میدانید بعضی نافهمی‌ها مشکلات پیش می‌آید. همه که حادثه‌ها هستند. در حقیقت اگر آشکار شود چاره می‌گیرد کارمند شما؟ بله، در صورت آشکار کردن مثال قانونشکنی از طرف کارمندان مقامات اندوز از طرف مقامات بالایی، یعنی که مجازات تطبیق انتظامی تطبیق کرده می شود، لیکن در دوام 6 ماه سال جاری به خط گرفته نشده است. در نیم سال دیگه مسئله تامین اندوز چه پیش بینی می شود؟ از روز خلاصه برآوری شد از همین نیم سال یکم که بعضی کمبودی‌های آشکار شد. در حقیقت هست اسلام می شود با قید به نقشه گرفتگیم اویدی برای برطرف کردن مثال از طرف روبری به وسیله کمیته اندوز نقشه چارگانه ترتیب کرده شده است. در نیم ساله دوم البته برطرف میکنه و باوری کامل گفته میتونم که اجرایش قسمی درآمد بودجه رو در 6 ماه دوم نیم ساله دوم سال 2025 با پروژه اجرا می‌نماییم. تشکر. بیننده‌های عزیز و ارجمند، طوری ما در آغاز برنامه تاکید نمودیم برنامه معرفت حقوقی با اقدام پروکراتوری شهری پنجکین، شخصاً با اقدام پروکرور شهر پنجکین، مشاور عدلیه درجه 1 محترم اسکندر رحمتزاده از سال 2024 به این جانب تهیه و توسط شبکه‌های تلویزیون و رادیو پخش می شود. حالا در برنامه ما یاردمچی پروکرور شهر پنجکین سامان حکیمزاده اشتراک دارند. من از شما لطفاً خواهش می‌کردم که پیرامون وضع جمع‌آوری اندازها و سنجش‌های پروکروری در این سمت کمی معلومات می‌دادید. باید قید نمود که یکی از سمت‌های اساسی فعالیت مقامات پروکراتورا این نظارت پروکروری در سمت رعایت و اجرای قانونگذاری جمهوری اسلامی در سمت اندوز به حساب می‌رود که پیش از همه پیشرفت و ترقیات باثبات هر یک دولت از مقرر نمودن بودجه دولت و تطبیق نمودن سیاست اندازبندی جهت بلند برداشتن نیکوحوالی اهالی عبارت میباشد. تحلیل‌ها نشان دادند که تا بیان روز سبب اساسی و طور دخلدار اجرا نگردن نقشه انداز این پیش از همه از سبب‌های اساسیش این آگاه نگردن انداز سپارندگان، همزمان سری وقت جمع‌آوری نکردن مبلغ‌ها و یکی از سبب‌های دیگری که به طور وسیع پنهان گردیده است این هنگام تجدید نمودن شرکت‌های کشاورزی به خواجگی‌های دهقانی انفرادی
аз ҷониби комиссияи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дар асоси санад тақсим накардани қарзи ташкилотҳои кишоварзӣ ба хоҷагиҳои инфиродии алоҳида боис гардааст. дар заминаи ба хоҷагиҳои деҳқонии алоҳида тақсим намудани худи ташкилотҳои кишоварзӣ бақияи қарзи андози онҳо ба хоҷагиҳои алоҳида тақсим нагарда, дар чунин сурат дар мувозинати худи ташкилотҳои кишоварзӣ боқӣ монда ва баъд аз ба таҷдид гардани онҳо дар мувозинати онҳо дигар ягон гуна замин ва молу мулки ғайриманқул боқӣ намемонад, ки рӯёниши андозро аз ҳисоби ташкилотҳои кишоварзӣ ғайриимкон мегардонад. дар давраи ҷамъбастӣ, яъне дар давраи 6 моҳи соли 2025 дар самти назорат ва риояи қонунгузории андоз аз сари прокуратураи шаҳри Панҷакен ҷиҳати бартараф намудани қонунвайронкунӣ ва сабаб шароитҳои бо онҳо мусоидаткунанда унвони сардори назороти андоз ва дигар роҳбарони сохтору мақомотҳои дахлдор 6 адад пешниҳод ирсол гардида, бо натиҷаи баррасӣ намудани пешниҳодҳои мазкур 4 нафар кормандон ва масъулини нозороти андоз ба ҷавобгарии интизомӣ кашида шуда, ҷиҳати фавран бартараф намудани қонунвайронкунӣ ва барқарор намудани бақияи қарзи андоз аз ҷониби соҳибкорон, шахсони воқеъ ва ҳуқуқӣ 77 адад амр бароварда шуда, дар натиҷаи баррасӣ намудани амрҳо ба бюҷети давлат 14 млн 49811 сомонӣ пурра барқарор карда шуд. дар баробари ин аз ҷониби соҳибкорони инфиродӣ ва дигар ташкилотҳои соҳибкорӣ ба ҷиҳати вайрон намудани қонунгузорӣ дар самти андоз 52 адад парвандаҳои ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ ошкор карда ва нисбати онҳо ҷарима қарорҳои маъмурӣ оғоз карда, ҷиҳати баррасӣ ба мақомотҳои дахлдор аъзои тобиат ирсол карда шуда, инчунин ҷиҳати пинҳон намудани андоз, спорӣ ва машғул гардидан ба соҳибкории ғайриқонунӣ нисбати сокинони шаҳри Панҷакен дар 6 моҳи соли 2025 2 адад парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз гардида, маҳори тафтиши пешакӣ қарор дошта, бо таъмини тафтиши пешакии ҳаматарафа ва холисона ҷиҳати баррасӣ ба суд ҷиҳати татбиқ намудани ҷазои холисона ирсол карда мешавад. дар барномаи мо намояндагони раёсати молия ва ҳамаи бонкҳое ки дар шаҳри Панҷакен фаъолият доранд, ҳоло ман аз Хотамов Саидҷон, сардори шӯъбаи даромадҳо ва пардохтҳои раёсати молияи шаҳри Панҷакен ва ҳамзамон аз муҳтарам Мирганов Қутбиддин, директори филиали Амонатбонк дар шаҳри Панҷакен, хоҳиш мекардам ки пиромони фаъолияти собиқаи хиш каме маълумот диҳанд. ба ҳамагон маълум аст ки қарори ҳукумати ҷумҳурии Tojikiston таҳти рақами 600 аз 27 ноябри соли 2019 дар бораи қоидаҳои додани иҷозат ба шахсони воқеӣ барои истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошкорда бо усули худфаъолӣ ва худбиёрӣ аз тарафи асосгузори солу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба имзо расид. طبق بند یکی همین قرار قاعده های دادن اجازت به شخصان واقعی برای استخراج کاندنهای فایده‌ناک پاشکارده با اصول خودفعالی و خودبیاری به ذمه مقامات وکالتدار در ساحه مالیه یعنی که وزارت مالیه واگذار کرده شده است. در جهت مشغول شدن به استخراج کاندنهای فایده‌ناک پاشکارده با اصول خودفعالی و خودبیاری بر ریاست مالیه 379 نفر مراجعت نمودند. در این دوره اجازت‌های وارد گردیده از وزارت مالیه 375 عدد را تشکیل نموده 318 عدد آن به مراجعت کنندگان دسترس کرده شدند. همین نشان دهنده چقدر که شما قید کردید در سال 2024 تنها 9 نفر مراجعت نمودند. در عین حال ترتیب دادن اجازت ساده کرده شده، طریق الکترونی پورتال معین کرده شده است. پیش اول با ما مراجعت میکردند، همون رویخطی حجت‌های لازمه رو که مثال نسخه شناسنامه، عریضه خودی از طرف شهروند پر کرده شده، نسخه رقم مشخص اندازبرنده و رسید پرداختی باج دولتی که سه نشاندنده برای حساب‌ها رو تشکیل میدهد که همه ساله طبق قانون بودجت جمهوریتون معین کرده می شود، می پرداخت می‌نماید. در مدت 2 روز ما این موادها رو با وزارت مالیه پیشنهاد میکنیم طریق الکترونی. در نزد وزارت مالیه کمیسیا مخصوص تشکیل شده است با سرداری جانشین وزیر مالیه اویدی سرپرست همین ساحه. در مهلت 10 روز باید که دیده برآمده فوراً باید که به محل دسترس کنند یا که به خود همون شهروند. سایجان خودمو بسیار مردم میگن که ما معلومات نداریم. ولی در اینجا ممکن است که توسط وسایل اخبار عامه مردم رو به همین معرکه جلب کردن
мо ҳама сола ҳама вақт пешниҳод кардан мумкин аст. ҳама сола мо ҳамҷид баромад кардагӣ гуфтагӣ худи ҳама аз тарафи вазорати молия тариқи телевизионҳои худи ҷумҳурии Тоҷикистон шабакаҳои иҷтимоӣ гуфта мегузаранд ҳар аз кадом деҳае ки мисол омода иҷозат мегирад мо ба онҳо мефаҳмонем ки ташвиқ баранд ки ҳамхел чизе ки ҳамагӣ бо ҳозир ҳисоб кунем то 225 сомони пул месупорад тамоман дига ягон хароҷоти дига надорад. масъалаи таъмини масъалаҳои буҷетӣ бо маблағ дар кадом сатҳ аст мусбат? масъалаи маош, баъзе хароҷотҳо, пардохти расонаҳои гуногун. ҳозир ба санаи 1 июли 2025 тамоми пардохти музди моҳона бо назардошти рухсатиҳои меҳнатӣ ва дигар ва музди меҳнати кормандони соҳиба пурра пардохт карда шудааст. гарчанде ки хаз нақша буд нашуда бошад аз қисмати ҳиссаҷудокунии вилоят мо истифода бурдем, лекин ҳозир аллакай ҳиссаи вилоятро аллакай пул водӣ шуд, мо ҳисоббаробар кардем аллакай. Ташаккур. Муҳтарам Қудуни Миргалов, чанд савол додам. Савол имрӯз вазъи таъмини нафақаҳо чӣ хел аст? Мардум мунтазам нафақаҳоро мегиранд? Ёки мушкилӣ нест? умуман дар филиали мо хизматрасонии ба нафақахӯрон ягон камбудӣ нест. Банкоматҳо ҳама вақт бо маблағи нақдӣ таъмин. Оид ба саволи аввалатон устод дар бораи иҷроиши фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои мавзӯи миллат таҳти рақами 586 аз 22 июли соли 2023 иҷроиш дар сатҳи сифати хуб дар ҳудуди шаҳр тамоми инфраструктура таъмин, муассисаҳои давлатӣ бо куаррамс, посттерминал. умуман дар бораи иҷроиши фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ягон камбудиҳо дар ин самт вуҷуд надорад. Ташаккур. Ман бояд бигӯям раиси муҳтарам ки филиали ҳамонатманд бо телевизиони Симо ҳамкориҳо хуб дорад. Пайваста бо мо маълумотҳо пешдод мекунанд. Раиси муҳтарам, як савол магар дида бо ҳамин дӯстбозӣ суҳбат кунем. Мефҳамам бинои шумо имрӯз ба талабот мутобиқат надорад. шумораи аҳолӣ хеле зиёд аст бо созии навсозии бино. устод инҷа ҳаракаи корҳои тарғибу ташвиқаш гузаштагиа иҷозатномаи кумитаи амвол ва интизом бино аз нав бунёд мешавад. дар се қабати ҳамон бино бонк ҷойгир мешавад ва болош бошад аҳоли зиндагӣ. яъне ин нақша иҷро мешавад, имкониятҳо бештар мешавад. бинандаҳои азизу арҷуманд, дар шаҳри Панҷакен чандин бонкҳои хеле муқтадир фаъолият доранд ки ҳоло ман аз эҷрокунандаи вазифаи директори бонки Исхата Камолов Алишер ва ҳамзамон аз муҳтарам Муҳиддинов Муҳаммадшоҳ директори бахши панҷакенӣ ҷамъияти саҳомии кушодаи Орионбанк хоҳиш мекунам ки андешаҳои худро дар бораи фаъолияти ин бонкҳо, пешниҳоди қарзҳои имтиёзнок ба соҳибкорон ва фоизҳои қарзҳо каме маълумот медоданд ва лутфан мегуфтанд ки соли равон дар муқоиса ба солҳои пеш оё пасандозҳои шаҳрвандон зиёд шуданд. муроҷиати шаҳрвандон барои қарзҳо чӣ тавр ҷараён дорад? марҳамат. он пешниҳодҳое ки саволҳое ки аз тарафи устоз ба мо шуд нисбати солҳои 2024 хеле маърифатнокии молиявии шаҳрвандон зиёд шуда истодааст. ин ҳам боиси он аст ки тамоми банкҳои ташкилотҳо ҳар солҳо дар мактабу дар корхонаҳо омӯзишҳо гузаронда истоданд барои баланд бардоштани самаранокӣ ва дониши молиявии ҳар як шаҳрвандон. боиси гузарондани ин семинарҳо ба худи бонкҳо ҳам нисбатан ба солҳои пештара яъне ки фоидаи мусбии худро расонд. бонки Эсхата нисбати соли 2024 барои пешрафти хизматрасониҳои ғайринақдӣ хело саҳми сазовор ҳам гузарондааст. айни ҳол бошад дар бонки Эсхата қариб 40 000 нафар муштариён ҳамёни электронии Эсхатро истифода мебаранд ва ҳар моҳа барои равнақ додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ қариб 3 миллион сомон тариқи ғайринақдӣ барои хизматрасониҳо пардохт, хизматрасониҳои давлатӣ ва хизматрасониҳои тиҷоратӣ пардохт карда мешавад.
ҳамасола бонки эсхата барои пешрафти иқтисодиёти давлат мехоҳад ки осонтар ва қулайтар ва тезтар ба муштариёни худ хизматрасонӣ намояд ва ин боис аст ки айни ҳол барои пешрафти тиҷорат хусусан барои занҳо то 200 000 сомон бе ягон хел талаботе ки гузоштани амволи ғайриманқул яъне таъминоти қарзӣ аз 26% солона пешниҳод карда истодааст ва инчунин қарзҳои сабз банки эсхата тасмим гирифтааст ки яке аз бонкҳои сабз гаштан бо қарзҳои сабз пешниҳод намояд ва ин қарзҳо хеле имтиёзнок мебошад барои экологияи шаҳр ва беҳтар намудани вазъи экологӣ қарзҳои сабзро пешниҳод кунад ки он аз 16% солона сар мешавад ва барои мардум хеле ин арзонтар мегардад нисбати дигар намуди қарзҳо. мисол нақшавот чӣ хел аст? фаъолияти бонк беҳтар шуда истодааст? имконат соли гузашта мо ба соҳибкороне ки бо мо кор мекунанд ҷамъиятҳои дорои масъулияташ маҳдуд ва соҳибкорони инфиродӣ соли гузашта сандуқи қарзии худи эсхата агар 25 миллион сомон буд нисбат ба соли гузашта айни ҳол қариб 50 миллион сомон шуда истодааст ва оиди саволи шумо дар бораи гузоштани амонатҳои муҳлатнок аз тарафи шаҳрвандон хеле вазъият хуб шуда истодааст барои яке аз амрҳое ки ҷаноби олӣ имомалӣ раҳмон барои аф намудани маблағҳо аф бароварда буданд соли 2022 қариб дар бонки мо хато накунам 5 миллион сомонҳо аф вай шуданд ки ин боварии мардумро ба бонк зиёд карда истодааст. Вақт аз он ки мардум он маблағҳое ки дар хона нигаҳ медорану меистад вай ба иқтисодиёти давлат аз ҳисоби беқурбшавии худи маблағҳо зарар мерасонад ба иқтисод. Вақт аз он ки ба бонк меоранд он гардиш мехӯрад ва он маблағҳо зиёд мегардад, яъне аз амн пасандозҳое ки мардум аз хона мебаранд андоз дорад, андозе ки мисол 12%. ин ҳам ба бонкҳо ҳам ба он шахсоне ки пасандозҳоро мебаранд то 16% даромад мебаранд ҳам ба мақомоти андоз 12% даромади иловагӣ мешавад. саволи навбатӣ ман ба ҳама шумо тағдорат ҳай мардум соҳибкоро аз фоизҳои қарз бисёр норозӣ ҳастанд ки бисёр фоизҳои қарз дар бонкҳои тоҷикистон калон аст. ҳамин фоизҳоро ки муайян мекунад? асосан фоизҳои қарз аз тарафи раёсати бонкҳо муайян карда мешавад вобаста ба оне ки чӣ тавр бонкҳоям ин бонкҳои тиҷоратӣ мебошанд. он маблағҳое ки мо қабул карда мегирем аз шаҳрвандон мисол 16% мебошад ва он маблағҳое ки аз хориҷаҳо ба мо мисол қарз гирифта мешаваду мегирем онҳо қариби то 20% нарх арзиши аслии ҳамун маблағ ба бонкҳо ҳамин қадар меафтад. агар мо мисол он маблағҳое ки ғайринақдиро вусъат деҳему маблағҳое ки тиҷоратмандон дар хона нигаҳ медорану дар бонк нигоҳ доранд ин ҳолат боиси паст гардидани фоизҳо мешавад, чунки бисёри маблағҳо дар берун аст, берун аз муомилот аст. баъзе тиҷоратмандо ҳамаи тиҷоратмандо мисол доранд маблағҳое ки берун аз гардиши муомилоти худошон аст нигоҳ медоранд. агар ҳамон маблағҳоро оварда дар бонкҳо монанд агар вақт аз он ки талабот ба ин маблағ камтар мешавад фоизи маблағ ҳатман поён мешавад. вақте ки бисёртар маблағ ба бонкҳо биёд мумкин 16 нею 10 афтад. вақт аз он ки бонкҳо 10 қабул карда мегиранд баъдан қарзро метавонанд ки то 20-25 пешниҳод кунанд. мафҳуми қарзи сабзро мафҳуми қарзи сабз ин яъне ки чӣ хел аз ҷиҳати экологӣ баъзе корхонаҳо мегиранд мисол яке аз он электромобил мебошад бисёртар ҳозир яке аз асоситарин қарзҳо электромобил экология ҳифзи муҳити зист яъне бензин сарф намешавад, газ сарф намешавад, экологияи шаҳр вайрон намешавад.
яке аз ҳамин ваҳо муҳити экологии шаҳрро беҳтар мегардонад. یک سوال دارم این شکایت مردم است آقای محترم سامان حکیم‌زاده شدن در جمهوری تاجیکستان مطابق کنستیتوسیا ما زبان دولتی زبان تاجیکی است الفبای ما الفبای کلیدی است ولی بانک اسخط منتظم با حروفات لاتینی با مردم مراجعه میکنند بسیار آدم بود که مقام خانه نمیتونند برای چی سبب چیست برای چی شما در همون چون معلوماتتون از همین الفبای لاتینی استفاده میکنید سبب چیست асосан мо тамоми он маълумотҳое ки медиҳем бо забони тоҷикӣ аст. زبان تاجیکی من نگفتم زبان تاجیکی است لیکن الفبا لاتینی است بسیار آدمای کلانسال ما خواندن نمیتونن ما در ما الفبای مثلا کدام الفبای مثلا من چند خودم میبیاد برای خودی من میبیاد من میپوشم که با الفبای لاتینی نوشتم ما تاجیکی شما کدام маълумотро дар назар доред ки мо мисол همه جایی که من خودم پیشان میکنم паёмакҳое ки мо ба мардум мефиристем се забон кати мебошад чунки банкҳо дар банкҳо муштариҳо ҳам резидентҳо ҳастанд ҳам ғайрирезидентҳо ҳастанд аз ҳамин сабаб паёмакҳо бо се забон меравад. ما درباره زبان نگفتیم بگید من زبان навиштаҷоташ تاجیکی با الفبای امروزی تاجیکی باشد бале ҳамин тавр шрифти англисӣ кати се забон ҳаст خیلی ممکن نیست якумаш бо забони тоҷикӣ шрифти тоҷикӣ رئیس محترم گفتم راست که وقتی که زبان تاجیکی شد شرکت انگلیسی نمیمونه خودی خیلی که می‌نظر مردم خانه توانه не он паёмакҳо бо се забон меравад. مثلا در دیگر بانک‌ها مثلا من از آن اوریون بانک همون اینترنشنال از آن محترم امانت بانک همشون باید زبان زیبای تاجیکی نوشته اینا هم بانک هستن اینا هم با رزیدنت ها کار میکنن همین یکان اسلام میشون میآینده و برای همین که مردم همین ما یکم قانونی زبان احترام کنیم бале бале се бо се забон вай мешавад смсҳо фиристода мешавад барои фаҳмотар шудан якум забони лотинии худо моямондагӣ забони тоҷикиро ҳуруфоти тоҷикӣ кати баъдан бо забони русӣ навистагӣ сеюм бо забони англисӣ навистагӣ یعنی اسلام میشود бале бо мо пешниҳод менамоем. تشکر аз тарафи филиали Орион банк дар шаҳри Панҷакен 13 намуди маҳсулоти қарзӣ ба мизоҷон пешниҳод гардидааст. аз он ҷумла қарзҳои имтиёзнок ба донишҷӯён ба хизматчиёни давлатӣ ва ба занҳои соҳибкор фоизҳо паст карда шуда ба 18% расонида шуданд. вобаста ба ин дар нимсоли якуми соли 2025 сандуқи қарзии филиал низ 50% зиёд гардид. дар масъалаи филиали ҷск Орион банк дар шаҳри Панҷакен ҷиҳати иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисобвории ғайринақдӣ аз 22 июни соли 2023 таҳти 586 чораҳои зарурӣ андешида баҳри иҷрои талаботи фармони мазкур филиал дар давраи солҳои 2024-2025 дар байни аҳолии шаҳрдиҳори Панҷакен ташвиқоту тарғиб гузаронида шумораи банкоматҳоро ба 11 адад шумораи посттерминалҳо ба 46 адад ва ба 19128 адад мизоҷон кортҳои пардохтии бонкӣ дастрас карда шудааст. баҳри вусъат додани ҳисоббарокунии ғайринақдӣ баланд бардоштани сифати хизматрасониҳо сарфа намудани вақти мизоҷон ҳангоми пардохти бошҳои давлатӣ пардохтҳои ҳатмӣ ба бюджет ҷаримаҳо ва интиқоли маблағҳо аз тарафи ҷамъияти саҳомии кушоди Орион банк барномаи мобилии Орион 24 пешниҳод карда шуд ки он дорои қои рамз буда аз тарафи зиёда аз 512 000 мизоҷон истифода бурда шуда истодааст. сандуқи пасандозаи маҳлатноки филиал низ дар ин давра 30% афзоиш ёфта зиёда аз 6 миллион сомонӣ расидааст. محمد مهدینوف بفرم از روی نقشه راهبری شما در پنجکین بینای شما بفرم نوسازی می شود نقشه است бинои мо барои ба хизматрасонии замонавӣ ба талаботҳои замонавӣ мусоид гардидан мана дар назди бинои собиқ бонки миллии Тоҷикистон аз навсозӣ шуда истодааст. бинои нави балоншона сохта шудааст ки дар се табақаи он бонк ҷойгир шуда дар табақаи болоӣ барои аҳолӣ хонаи истиқоматӣ ба истифода дода мешавад. بیننده‌های عزیز و ارجمند
дар барномаи мо намояндагони бонки Арванд Эсанов Халимҷон, бонки Ҳумоб Фозилов Баҳром, бонки Имон Интернешнл Қодиров Шамсиддин ва бонки Спитамин Шарофов Раҳимҷон ҳузур доранд. ман гумон мекунам ки онҳо вобаста ба фаъолияти бонкҳои хеш ва ҳамзамон баъзе навгониҳо дар соҳаи хизматрасонии бонкӣ ва муносибат бо мизоҷон пешниҳоди қарзҳо андешаҳои хешро иброз менамуданд. филиали ҷамъияти саҳмии пӯшидаи Спитаминбонк дар шаҳри Панҷакин айни ҳол зиёда аз 7 сол мешавад фаъолият мекунад. дар шаҳри Панҷакин зиёда аз 5 нуқтаи хизматрасонӣ ба мизоҷон ки зиёда аз 30 000 нафар аҳоли хизмат мерасонад фаъолияти худро идома дорад. айни ҳол ба соҳибкорон, соҳибкорзанон ва шахсони воқее ки ба соҳибкорӣ машғул ҳастанд зиёда аз 30 намуд маҳсулоти қарзӣ пешниҳод намудааст ки аз ҳама фоизи пасттарини он аз 20% сарф мешавад, соҳибкорзанон пешниҳод карда мешавад. тибқи фармони ҷаноби олӣ аз 1 августи 2023 таҳти рақами 586 оиди ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ филиали ҷамъияти саҳмии Спитаминбонк тасмим гирифтааст ки ба ҳоли зиёда аз 50 000 кортҳои пардохтӣ пешниҳод намояд ки нақша чорабинӣ шудааст. мо зиёда аз 70% онро иҷро намудаем ки айни ҳол ба 29 850 адад мизоҷон кортҳои пардохтӣ пешниҳод шудааст ки ҳамаи онҳо интиқоли маблағашонро аз кортҳои пардохтӣ истифода мебаранд ва инчунин пардохтҳои коммуналӣ ва дигар пардохтҳои ҳатмие ки аз тарафи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод шудааст тибқи ҳамёнаҳои электронии мо пардохт карда мешавад. филиали бонки Арванд дар шаҳри Панҷакин фаъолияти худро дар асоси низомномаҳо ба роҳ мондааст. маҳалли фаъолияти мо аз ноҳияи айнии ҷамоати Урметан тамоми ҳудуди шаҳри Панҷакинро дар бар мегирад. қариб ки дар ҳама ҷамоатҳо намояндагиҳо мо ҳастанд. имрӯзҳо бошад барои соҳибкорон пешниҳоди қарзҳо аз рӯи лоиҳаҳо ҳастанд ва барои хоҷагиҳои қишлоқ ҳастанд. барои соҳаи аграрӣ ва қарзи сад барои гармхонаҳо тибқи қатрагӣ обёрикунӣ агар фоизҳо аз рӯи лоиҳаҳо бошад аз 20% солона оғоз мегардад. қарзҳои истеъмолӣ бошад барои шаҳрвандон то 28% солона. тамоми намуди хизматрасониҳо имрӯз дар ҳудуди шаҳри Панҷакин ба роҳ монда шудааст. аз он ҷумла интиқоли маблағ, ҷалби амонат ва ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ барои мардуми шаҳри деҳоти Панҷакин зиёда аз 20 000 адад кортҳои бонкӣ пешниҳод шудааст. зиёда аз 18 500 нафар шаҳрвандон аз ҳамёни мобилӣ истифода мебаранд. дар ҳудуди шаҳр бошад 6 адад терминалҳо фаъолият карда истодааст ва зиёда аз 10 адад терминалҳое ки барои қабули пардохтҳо ҳастанд мавҷуд мебошад ва дар терминалҳо тамоми намуди замимаҳое ки ҳамёни мобилӣ насб гардидааст тибқи он метавонанд тамоми пардохтҳои ғайринақдиро давлатӣ барои қувваи барқу коммуналӣ кадоме ки тибқи ҳамон барномаҳо ҷойгир шудаанд пардохт намоянд. ассалому алайкум ҳузурони гиромӣ, ман директори филиали Имон Интернешнл дар шаҳри Панҷакин мебошам. ҷамъияти саҳмии пӯшидаи амонати қарзи хурди Имон Интернешнл дар шаҳри Панҷакин фаъолияти худро аз ҷамоати Урметани ноҳияи айнӣ сар карда то дар ҳудуди шаҳр ба аҳолӣ хизматрасонӣ менамоем. аз фурсати муносиб истифода бурда мехостам ба бинандагони телевизиони Симо расонам ки дар соли 2025 яъне ки ташкилоти амонати қарзи хурди Имон Интернешнл дар шаҳри Панҷакин аксияи бурднокро оғоз кардааст. аз тарафи мизоҷоне ки интиқол мегиранд бо воситаи фарз кардем ки системаҳои интиқолӣ ё ин ки кортҳошон ҷоизаҳо гузошта шудааст. се электромобил гузошта шудааст барои аксияи бурднок. ҳамчунин ҳар моҳ ҳар як мизоҷ 5000 сомонӣ яъне ки вай мегирад, приз мегирад, дар ҳар моҳ бурди маблағам мешавад. ғайр аз ин дар гӯем ки аз тарафи ташкилоти мо барои аҳолӣ ба корхонаҳо, мактабҳо ҳар моҳ 2 маротиба саводнокии молиявӣ гузаронда шуда истодааст. ин ҳам бошад барои пешравии мардум оиди пардохтҳои ғайринақдӣ давлатӣ мебошад. ғайр аз ин мо таслим гирифтем ки барои байни мардум кортҳои пластикӣ
барои пардохтҳои ғайринақдӣ имконият медиҳад ройгон тақсим кунем. ҳар ҳафта ё ки дар як моҳ 2 маротиба дар назди бозори марказӣ фармоаксия гузаронда истодаем ки мардум барои гирифтани кортҳои пластикӣ, яъне ки ин кортҳои пластикӣ барои пардохт намудани ҳаққи хизматрасонии давлатӣ имконият медиҳад истифода баранд тақсим карда дода истодаем. бинандаҳои азизу арҷманд, барномаи маърифату ҳуқуқӣ идома дорад. ҳоло ман аз намояндагони бонкҳои зелин аз фонди қарзи хурди рушди водии Зарafshon Холов Муҳиддин, бонки байналмилалии Тоҷикистон Темиров Фирдавс, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ташкилоти қарзии хурдсандуқ Парвез Баҳодурзода ва намояндаи бонки ҳумо Баҳром Фозилов хоҳиш мекардам ки пиромони фаъолияти бонкҳо ва саҳм гузоштан дар рушди иқтисодиву иҷтимоии Тоҷикистон аз ҷумла шаҳри бостонии Панҷакен андешаҳои хишро матраҳ мекарданд. Марҳамат. ташкилоти мо аз 4 нуқтаи хизматрасонӣ дар шаҳри Панҷакент фаъолиятро идома дода истодааст. аз он ҷумла зиёда аз 12 намуди хизматрасонии бонкӣ васеъи хизматрасонӣ ба мизон пешниҳод менамоем. мутобиқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 586 аз 22 июни соли 2023 ташкилоти мо ба соҳибкорони инфиродӣ ва ташкилотҳои тиҷоратӣ 67 адад посттерминалҳои худхизматрасон пешниҳод кардаги ҳастем. Коайрамс 22 адад, ҳамёни мобилӣ зиёда аз 20 000 адад, кортҳои фаъоли бонкӣ 22 100 адад, терминалҳои худхизматрасон 18 адад, банкоматҳо дар дохили шаҳри Панҷакент 5 адад, суратҳисобҳои бонкӣ барои мизоҷон шахсҳои ҳуқуқӣ 25 адад. нисбати соли гузашта сандуқи қарзии филиали ҳумо дар шаҳри Панҷакент 49% афзудааст. аз он ҷумла сандуқи амонатӣ 32% дар соли 2025 дар 6 моҳи аввал зиёд гаштааст. ташкилоти мо 77 нафар кормандро бо ҷои кор таъмин кардаги аст. аз он ҷумла қарзҳои имтиёзнок аз 20% солона сар карда то 32% солона мо барои мизоҷони худ қарз пешниҳод мекунем. хеле ки мо дар ин ҷо қайд кардем бо фармони пешвои муаззами миллат аз соли 2023 аз 22 июн таҳти рақами 586 таъсиқ гардид ғайринақдӣ дар маркази хизматрасонӣ дар шаҳри Панҷакент дар бонки сармоягузорӣ ва қарзи Тоҷикистон мо аз 4 QR-код истифода дода истодаем барои корхонаҳо 855 адад картаҳои мобилӣ истифода бурда ва 480 комёби мобилӣ истифода дода истодаанд. чуноне ки мо дар ин ҷо ман қайд мекунам маркази хизматрасонӣ бонки сармоягузорӣ ҳоло маркази хизматрасонӣ аст. мо тасмим гирифтаем ки дар соли 2026 аз моҳи январ филиал пешниҳод намоем. дар он вақт мо метавонем ки тамоми хизматрасониҳое ки дар ин ҷо гуфтанд ба мардум дастрас шавад. ташкилоти қарзи хурди оксус дар Панҷакент 2008 сол боз мо фаъолият мекунем. асосан фақат қарз метем, дигар роя надорем. фоизи қарза мо аз 24 то 34 дорем. банки байналмилалии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент новобаста аз таърихи пайдоиши кӯтоҳ доштанаш ҷои худро дар бозор ёфтагӣ аст ва ҳамарӯза мо ҳаракатҳои худро ба роҳ мондаги ҳастем ки тамоми мизоҷоне ки ба бонки мо муроҷиат мекунанд новобаста ба кадом мақсад асосан пардохтҳои ғайринақлие ки аз тарафи ҷаноби олӣ фармон шудааст фаҳмондиҳо кунем ва ҳар ҳафта рӯзи ҷумъа аз тарафи банки мо маркетингҳо гузаронда мешавад ва фаҳмондиҳо бар оиди баланд бардоштани сатҳи саводнокии молиявии мардум ва гузаштан ба пардохтҳои ғайринақдӣ гузаронда мешавад. инчунин оиди фоизникҳои қарз низ гуфта гузаштанӣ ҳастам ки банки мо аз ҳозир иқдоми нав ба назар гирифтагӣ аст. қарзи барои пешбурди рушди ҳунарҳои мардумӣ аз 15%
солона. Инчунин қарзҳои истеъмолии мо аз 23% ва бо сомонӣ ва бо доллари амрикоӣ то 11.5% солона пешниҳод карда истодаем. Ассалому алайкум, муҳтарам аҳли нишаст, ҳозирони гиромӣ. Ман директори филиали ҷамъияти саҳмии пӯшидаи ташкилоти амонатии қарзии хурдии сандуқ дар шаҳри Панҷакент Баҳодурзода Парвиз мебошам. Ташкилоти мо аз соли 2014 то ин ҷониб дар шаҳри Панҷакент кору фаъолият намуда истода, дорои 6 марказҳои хизматрасонӣ мебошад, ки дар шаҳр ва ҷомоату деҳоти шаҳри Панҷакент хизматрасонӣ намуда истодааст. Айни ҳол қарзҳои имтиёзнок бо фоизҳои дастрас бо фоизи 23% солона ба аҳолӣ дастрас аст. Марҳамат метавонанд омода муроҷиат намоянд, гиранд ба шахсони воқеӣ то 250 000 сомонӣ, ба шахсони ҳуқуқӣ то 500 000 сомонӣ. Фоизи пасандоз низ барои ҷалб мизоҷон барои аҳолӣ 20% пешниҳод карда шудааст, то 20% солона. Метавонанд марҳамат омада маблағҳои озоди худро гузоранд. Оиди иҷроиши фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳамаи марказҳо бо посттерминалҳо таъмин карда шудаанд, хизматрасонӣ карда истодааст. Дорои айни замон ҳозир дорои як банкомат, ки дар шаҳр кор фаъолият карда истодааст ва дар оянда бо нақша дорем миқдори посттерминал ва банкоматҳоро зиёд намоем, ки ба аҳолӣ хизматрасонӣ намояд. ҳар моҳ бошад на кам аз 2-3 маротиба барои баланд бардоштани сатҳи молиявии аҳолӣ дар корхонаю беморхонаю мактабҳо семинарҳо гузаронида шудааст. Бале, бале. мо дар шаҳри Панҷакент ва дар ноҳияи айни филиали ноҳияи айни дар онҷо фаъолият мекунад. 9 марказҳои хизматрасонӣ маблағи хурд мавҷуд аст, ки оид ба додани қарзҳои хурд машғул аст. фоизи қарзҳои мо аз 20% то 27.5% мебошад. ва дирӯз санаи 25 июли 2025 тибқи қарори рависти фонд мо фоизи 1,200,000 лимит гузоштем бо 23% солона, ки барои 1,200,000 бо 23% солона қарз пешниҳод намудем. ва ҳар моҳ мо ба хотири баланд бардоштани фарҳанги молиявии аҳолӣ саводнокии молиявӣ мегузаронем бо мутахассисони варзидии хеш. бинандаҳои азизу арҷуманд, ҳоло ман аз муҳтарам ёрдамчии прокурори шаҳри Панҷакент Сомон Ҳакимзода хоҳиш мекардам, ки дар бораи назорати прокурорӣ аз болаи сохторҳои бонкҳои шаҳри Панҷакент ва дар сурати аз тарафи кормандони бонкҳо қонуншиканӣ ба вуҷуд омадан, оё шаҳрвандон метавонанд ба прокуратури шаҳри Панҷакент муроҷиат намоянд? назорати риояи дақиқ ва иҷрои ахилаи қонун аз тарафи масъулини бонкҳо бевосита ба доираи ваколатҳои прокуратураи шаҳри Панҷакент дохил гарда мунтазам мавриди санҷиш қарор мегирад. дар сурати ошкор намудани қонунвайронкуниҳо аз тарафи прокуратураи шаҳри Панҷакент бо баровардани санадҳои эътиноии прокурорӣ аз ҷумла амр, пешниҳод ва дигар қарорҳо метавонад унвони сардорони бонкҳои муассисаҳои бонкӣ дар шаҳри Панҷакент ва дигар роҳбарони болои онҳо ирсол карда мешавад. Сокинони шаҳри Панҷакент низ метавонанд дар сурати поймол гардидани ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунан ҳизшавандаи онҳо аз тарафи масъулини муассисаҳои бонкӣ дар шаҳри Панҷакент бо истифода аз меъёру талаботҳои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ метавонанд тариқи шифоӣ ва тариқи хатӣ ба прокуратураи шаҳри Панҷакент муроҷиат намоянд. аз фурсати муносиб истифода бурда ба сами сокинони шаҳри Панҷакент расониданӣ ҳастам, ки ба истиснои рӯзи шанбе ҳамчун рӯзи қабули шаҳрвандон дар прокуратураи шаҳри Панҷакент ҳамчунин рӯзи панҷшанбе рӯзи қабули соҳибкорон тасдиқ гардидааст, ки ҳар як соҳибкор метавонад ҷиҳати ҳимояи ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунии худ ба прокуратураи шаҳри Панҷакент муроҷиат намояд. ҳамзамон дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи моратория ба санҷишҳои фаъолияти субъектони соҳибкорӣ қабул гардидааст. аз ин минбар истифода бурда ба сами аҳолӣ мерасонам, ки дар сурати поймол гардидани
ҳуқуқ манфиатҳои соҳибкорон ҷиҳати татбиқи қонуни моратория метавонанд бевосита ба прокуратураи шаҳри Панҷакент муроҷиат намоянд, зеро дар муддати то 1 январи соли 2027 бо ташаббуси Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гузарондани ҳама гуна санҷишҳо ба фаъолияти субъектони соҳибкорӣ ба муддати муайян, яъне манъ карда шудааст ба истинои санҷишҳои мақомоти андоз. дар сурати бо поймол гардани онҳо метавонанд онҳо ба тилқи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат намоянд ва дар сурати ба вуҷуд омадани баҳсҳо оид ба татбиқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи моратория оид ба фаъолияти субъектони соҳибкорӣ онҳо метавонанд бо тариқи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомотҳои санҷишӣ ва ин суд муроҷиат намоянд. дар қонуни мазкур якчанд истисно оварда шудааст ки дар чунин ҳолатҳо метавонад санҷишҳо гузаронида шавад. Якум ҳолат ин бевосита дар ҳолати бо мақсади танзими дурусти ташаккулёбӣ ва татбиқи нархҳои мол ва маҳсулот ки аз ҷиҳати иҷтимоӣ барои аҳолӣ зарур аст, дар асоси супориши бевоситаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар асоси аризаи хаттии субъектони фаъолияти соҳибкорӣ ба ҷиҳати барҳамдиҳӣ ва дар асоси дархости мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳангоми мавҷуд будани парвандаи ҷиноятӣ бо огоҳ намудани шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомотҳои санҷишӣ давоид ба фаъолияти субъектони соҳибкорӣ амалӣ карда мешавад. Дигар дар ҳама ҳолатҳо гузарондани санҷишҳои ғайр аз санҷишҳои андозӣ ба фаъолияти субъектони соҳибкорӣ манъ карда шудааст. метавонанд дар сурати поймол кардани ин талаботи қонун ба прокуратураи шаҳри Панҷакент бо ариза ва шифои хаттӣ муроҷиат намоянд. сараввал миннатдории худ ва мақомоти иҷроии маҳаллии ҳукумдори шаҳри Панҷакент барои иштирок дар ин барнома ба шумо мерасонам. зеро ин барнома хеле барномаи саривақтӣ мебошад. Ин иқдом барои он ки баланд бароштани маърифати ҳуқуқӣ ва маърифати молиявии шаҳрвандон, ин ҳам ба худи шаҳрвандон ва ҳам ба худи ташкилот аз он ҷумла ба ташкилотҳои қарзӣ беҳтарин як иқдом хоҳад буд. ва дар оянда мехостам ки чунин барномаҳо зиёдтар шаванд, барои он ки мақсади асосии мо хизмат ба ватан ва хизмат ба халқ аст ва ба халқ наздик шуданда кор. дар наздикшавӣ ба халқ тавассути чунин барномаҳо шаҳрвандон хабардор мегиранд. аз имрӯза барнома ба фикрам бисёр маълумотҳои нав ба даст меоранд ва бори дигар миннатдори худро мерасонам. мақомоти маҳаллии ҳукуми давлати шаҳри Панҷакент аз тамоми имконатҳо истифода бурда баҳри таъмини ӯҳдадории иҷтимоии давлат, иҷрои қисми даромади бюджет ва таъмин намуди рушди босуботи шаҳри Панҷакент ва ҳар як сокини шаҳр тадбирҳои зарура дар оянда меналошад. бинандаҳои азизу арҷуманд, дар хотимаи барномаи маърифати ҳуқуқӣ ман бори дигар ба муовини раиси шаҳри Панҷакент Хусрав Дӯстбойзода, ба ёрдамчии прокурори шаҳри Панҷакент Сомон Ҳакимзода ва ба сарварону намояндагони муҳтарами ҳамаи бонкҳо, ташкилотҳои қарзӣ, роҳбарияти нозироти андоз, раёсати молия арзи сипос мекунам ки дар ин барнома ширкат варзидед, андешаву мулоҳизоти хешро баён кардед ва умед мекунам ки дар оянда чунин барномаҳо барои бинандагони муҳтарами ҳам телевизион ва ҳам радиои Панҷакент манзур мешавад ва мақсаду мароми мо пеш аз ҳама таъмини волияти қонун, баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ мебошад. саломату сарбаланд бошед то барномаҳои оянда.